салому алейкум дӯстон. Дар каналҳои платни Тоҷикистон, каналҳои платниш звук дораву сурат нест, бародаро. И сабаби пайдоишаш баъзои пешинаи бародаро формати 264 2024, баъзои пешина формати 264. ба ҳамин хотир ҳам каналҳо нишона мета бародаро. Ин видеои ма ба ҳамон одамое ки антеннашон тарафи Тоҷикистонанд, платниҳои Тоҷикистон, тарафи 80 градусада баъзои пешина ҳама қоидави кор мекунад. Фақат проблема дар баъзаҳои тарафи Тоҷикистон, платниҳои Тоҷикистон бародаро. Кадоме ки тарафи Тоҷикистон дора бародаро, ин проблемаш роҳи ҳал дора. Форматша алиш кардагиянд, дар баъзаҳои нав мондагиянд, чунки каналҳои мақсад созтар доранд нисбат ба 80 градуса, ба ҳамин хотир форматша алиш кардагиянд. барои ҳам бародаро ба шумо огоҳ мекунам ки дар баъзаҳои 2024 пешинаҳо каналҳои платни Тоҷикистоно нишон наметавад. Ба ҳамин хотир бародаро баъзаҳои 2025 формати 265 даво ҳамаш нишон метавад. Бародаро айма формати 265 вози бародаро нишон метавад. Ина канали дӯстдоштаи шумо Киноужас дар тарафи платниҳои Тоҷикистон ай. Азбаски мавҷи антеннаи ма он қадар хуб нест, гумшидесай пакет нест, мавҷи антенна мае ки качество гумешава бародаро. Хулоса бародаро дар баъзаҳои нав 2025 формати 265 дора ҳамаи каналҳои платниҳо нишон метавад. Дискои кино, мужискои кино, як чи дигар дора ки ҳамаш формати HD дора бародаро. Ҳамин каналҳое ки тарафи Тоҷикистон ай, платниҳои Тоҷикистон бародаро ҳамаш қоидави кор мекунад. Болливуд HD, кинои индийский, дальше Киноужаса гуфтем, як бор дигар ба шумо нишон метавем. Киноужас канали дӯстдоштаи шумое ки дальше Киноужас. Дальше мерем бародаро. Nat Geo Wild мир животных. Беҳтарин мир животных в данный момент. Ҳамин каналай Nat Geo Wild. Дальше чи буд? Канали Удар. Ян боксай. Боксо короче ҳамаш дар тарафи 65 мегира. Дальше Машбоец қоидави мегира. Тай дигар каналҳои бокс, ина ММА тарафи Россия платниҳои тарафи Тоҷикистон, ина ММА мегира. Дальше бокс мегира. Хулоса ҳамаш бародаро кор мекунад. Видимость так недалеко до аварии. Не испытывайте судьбу. Закажите универсальные линзами. Темный верх, светлый низ. Эти очки защитят ваши глаза от яркого света и улучшат обзор в условиях. Спорто. Четкая картинка и Узбекио. глаз. Ваша безопасность на дороге. Тоҷикио. За рулем автомобиля. На даче. Формати HD Нестиан ҳастад дар ин тараф. Киноужас.
TV 34. Мы пришли сюда не за этим. Будь осторожен. TV 34 формат HDI در طرف توجستان برادرها. У нас появился совершенно новый претендент. Ну, вообще-то он старый претендент. Сапфиран هست формат HDI. Истинное призвание. Дораман هست. خلاصه برادرها مشکور میکنن. فقط بازوی 1025 نوین کو میگیرین. در آنها فرمت 365 هسته. باقی در پناه الله باشه.